салом дӯстони азиз, ба барномаи ахбори озодӣ хуш омадед. имрӯз 5 феврал аст ва ман Шалои Гулхоҷа хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳонро манзуратон мекунам. аммо нахост сархати мавзӯъҳо. Кумитаи сохтмон ва меъморӣ ширкати сохтмонӣ марбут ба наздикони Бег Сабур раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистонро дар рӯйхати сиёҳ шомил кардааст. ҳукумати Москав мехоҳад ба муҳоҷирон ройгон ваксина гузаронад, вале баъзе шаҳрвандони хориҷӣ аз ваксингирӣ худдорӣ меварзанд. ман ба онҷо намеравам. барои ман муҳим истифодаи ғизои солим ва боло бурдани масъулият аст. ва сокинони Русияи Тоҷикистон мегӯянд пандемияи COVID-19 ҳамсояҳоро аз якдигар гурезон кард. ҳички ба инҷо намеомада. ҳамсоя мегуфтанд ки дартонро пӯшед, дар хона бишинед ки ҳар ҷо наред, касара набаред. аммо акнун аз як хабар мегӯем. субҳи имрӯз дар маркази Душанбе садамаи нақлиётӣ рух дод. Хабарнигорони радиои озодӣ ки бевосита шоҳиди ин садама шуданд мегӯянд, дар хиёбони Рӯдакӣ мошини таксӣ ба як худрави опел бархӯрдаву чаппа шуд. гуфта мешавад дар ин садама касе осеби ҷиддӣ надидааст. танҳо яке аз ронандаҳоро барои расонидани кӯмаки аввалия ба бемористон интиқол доданд. вазорати корҳои дохилӣ то ҳамин лаҳза тафсилоти ин ҳодисаро тавзеҳ надодааст ва маълум нест ки садама бо айби кӣ рух дод. дар Тоҷикистон солона садҳо нафар дар садамаҳои нақлиётӣ ҷон медиҳанд ва ҳазорон нафари дигар захмиву маъюб мешаванд. Кумитаи меъморӣ ва сохтмонии Тоҷикистон мегӯяд ки иҷозатномаи ширкати Комил 2010 баъди ба анҷом расонидани бунёди биноҳои нотамомаш бозхон мешавад. ба гуфтаи мақомоти тоҷик ва ҳам шикояти муштариён дар сохтмонҳои ин ширкат камбудиҳои зиёд ҷой доранд. дар санадҳои расмӣ муассиси ширкат писари Бег Сабур раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон ном бурда шудааст. ширкатро 11 соли пеш барои истеҳсоли қум, сангреза, рек, шағал ва иҷрои корҳои сохтмонӣ таъсис доданд. тафсилот дар гузориши Амриддин Олимов. масъулони Кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон ширкати Комил 2010-ро ки ба пайвандони раиси хадамоти алоқа Бег Сабур тааллуқ дорад, ба рӯйхати сиёҳ ворид карданд. ин ширкат дар ҳоли ҳозир дар Душанбе ва чанд минтақаи дигари Тоҷикистон ба бунёди биноҳои баландошиёна машғул аст. як ширкати дигари сохтмонӣ ҳам бо номи Ниагара ба рӯйхати сиёҳ шомил карда шудааст. Ами Комилу бояд Ниагара дора ҳардуш чорди спискада дар овардаги бозпошт шудан пресчак дигар ям қарор ягон чи намед умуман Бег Сабур дар шаҳри Душанбе қарор дига намедиҳад. ами ишам бояд каркасаш беядеркаш то сентябр тамом шава мо динамусаран саррази дамҷа. раиси Кумитаи сохтмон ва меъморӣ афзуд феълан 3 биное мондааст ки умури сохтмонияш нотамом аст ва ширкати Комил вазифадор шудааст дар фурсати наздик онро анҷом дода ба соҳибонаш ҳуҷҷат бидиҳад. дар акси ҳол ба гуфтаи ӯ фарзандони соҳибони ин хонаҳо ҳатто наметавонанд ба мактаб раванд. ду бинои сохтаи ин ширкат дар наздикии дарвозаи ғарбӣ дар маҳаллаи Зарафшон ва як бино дар назди бемористони касалиҳои сироятӣ ҷойгир ҳастанд. ширкати Комил 2010 дар маҳаллаи Зарафшони пойтахт 16 бинои навсохти 20 табақа бунёд мекунад. ҳар бинои он ҳудуди 200 хона дорад. сохтмони ин хонаҳо охири соли 2016 шурӯъ шуда, бар асоси шаҳрнома бояд соли 2020 ба соҳибонашон супорида мешуд. бо гузашти беш аз 4 сол сохтмони биноҳо идома дорад ва муштариён аз он тарс доранд ки мабодо корҳои сохтмонӣ солҳои дароз тӯл кашад ва ҳамаи нақшаи онҳоро барбод диҳад. Бег Сабур қаблан дар як суҳбат ба хабарнигорони радиои озодӣ гуфта буд, бисёре аз муштариён пули хонаҳоро пурра напардохтанд ва ҷараёни сусти сохтмон ба он вобаста аст. қонунҳои Тоҷикистон ба соҳибкорӣ машғул шудани мансабдорони давлатиро манъ кардааст. Бег Сабур мегӯяд, вай амалан раҳбари ягон ширкати сохтмонӣ нест, аммо ба наздиконаш барои рафъи мушкили мардуми бехона кӯмак мекунад. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. додгоҳи дар Бошқирдистони Русия Фурқат Абдуфаттоев шаҳрванди Тоҷикистонро ки бо дархости Қирғизистон рӯзи 1 феврал боздошт шуда буд барои 1 моҳ ҳабс кард. масъулони консулгарии Тоҷикистон дар шаҳри Уфа мегӯянд барои ҳимояи ҳуқуқи Абдуфаттоев ва озод шудани ӯ талош доранд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт. Абдулло салом ва бигӯ ки қазияи ин шаҳрванди Тоҷикистонро дар куҷо баррасӣ карданд ва чаро 1 моҳ ҳабс шуд?
салом шаҳло. Рима Ширшова, додраси додгоҳи Кугарчини Бош-Қирғизистон рӯзи 4 феврал дар пайи як мурофиаи додгоҳӣ ҳукм кард ки Фурқат Абдуфаттоев шаҳрванди 45 солаи тоҷик то рӯзи 2 марти соли 2021 ба ҳабси пешакӣ гирифта шавад. Абдуфаттоев зодаи ҷамоати ворухи Исфара ҳаммарз бо Қирғизистон дар боздоштгоҳи муваққати шаҳри Салавати Бош-Қирғизистон нигоҳ дошта мешавад. ҷаноби Абдуфаттоевро Қирғизистон ба ширкат дар моҷароҳои марзӣ ки санаи 13 марти соли 2019 рух додааст айбдор мекунад. мақомоти интизомии Қирғизистон дар нисбати Абдуфаттоев бо моддаҳои қонуни ҷиноии кишвар беназмиҳои оммавӣ ва авбошӣ айб эълон карданд ва додгоҳи шаҳри Бодканди Қирғизистон 27 августи соли 2019 ҳукми боздошти шаҳрванди Тоҷикистонро содир карда ва мақомот ӯро дар кофтукови байналмилалӣ қарор доданд. ҳолон ки ба гуфтаи наздикон Абдуфаттоев дар ин рӯзҳо дар шаҳри Новосибирски Русия қарор дошт ва танҳо 29 марти 2019 ба Тоҷикистон баргашт ва наметавонист дар он моҷароҳо даст дошта бошад. дар нусхаи ҳукми додгоҳ ки наздикони Абдуфаттоев рӯзи 5 феврал ба радио зудӣ фиристоданд, додрас Ширшова гуфтааст ваҷҳҳои Абдуфаттоев ва вакили мудофии ӯ барои рад кардани боздошти Абдуфаттоев асос намешавад, чун ба иддаои Ширшова додгоҳҳои Русия наметавонанд қонунмандии парвандаи бозкардаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Қирғизистонро баррасӣ кунанд. абдулло бубин, тибқи қонунҳо оё мумкин аст ки шаҳрванди Тоҷикистонро ба кишвари дигар истирдод кунанд? шало мақомоти Тоҷикистон мегӯянд не. Саид Эмом, консули генералии Тоҷикистон дар шаҳри Уфаи Русия дар суҳбат ба радио Озодӣ гуфт нахуст ба ду ниҳод додситонӣ ва ҳам полиси Бош-Қирғизистон нома навишта таъкид карданд ки шаҳрванди Тоҷикистон таҳти ҳимояи давлат аст ва наметавонад ба кишвари севум истирдод шавад. ӯ гуфт мутобиқи моддаҳои 57 ва 89 конвенсия оид ба ёрии ҳуқуқии Минск ва конвенсияи муносибатҳои ҳуқуқии Кишинёв аз соли 2002 шаҳрванди кишвари хориҷӣ аз як давлат ба кишвари севум истирдод карда намешавад. Саид Эмом афзуд талош мекунанд ки Абдуфаттоев дар Русия озод шавад ё дар бадтарин ҳолат ба Тоҷикистон истирдод гардад, на Қирғизистон. бале, фаҳмо. сипос абдулло барои суҳбат. ман барномаро идома медиҳам. ширкати Яндекс аз ҳукумати шаҳри Москав хостааст ба муҷироне ки дар ин ширкат кор мекунанд бепул ваксинаи зидди коронавирус гузаронанд. ҳоло фақат шаҳрвандони Русия бепул эм карда мешаванд. муовини шаҳрдори Москав ҳам пешниҳоди гузарондани ваксинаи ройгонро ба муҳоҷироне ки шаҳрвандӣ ва бимаи тиббӣ надоранд ҷонибдорӣ кард. худи муҳоҷирон дар ин бора чӣ мегӯянд ва то куҷо онҳо ба эмгузаронӣ омода ҳастанд? дар гузориши ҳамкорони мо тамошо мекунем. Шумқорбек Ҳасанҷон Улу ним сол боз дар як ширкати ғизорасон дар Москав кор мекунад. Ба ройгон эм кардани муҳоҷирон пешниҳоде ки аз сӯи ширкати Яндекс шудааст шубҳа дорад. ӯ мегӯяд ҳатто агар чунин иқдом ҳам пеш ояд, ваксина нахоҳад кард. Шумқорбек ҳарос дорад. ӯ мегӯяд дар интернет навореро дар ин бора дидааст ва акнун аз эмкунӣ худдорӣ меварзад. дар навор дидам ки вақте одам эм кард ҳолаш бад шуд, ӯ бемор шуд. то гирифтани ваксина хуб буд. барои ҳамин ман намехоҳам ваксина бигирам. ба ваксинаи Русия дигар ҳамкорони Шумқорбек ҳам эътимод надоранд, аммо аксарият аз тарси аз даст додани ҷои кор дар ин бора суҳбат кардан намехоҳанд. танҳо як нафар мисли Шумқорбек розӣ шуд дар навор дар ин бора суҳбат кунад, аммо хост исмаш махфӣ монад. ман намехоҳам эм кунам, зеро ин ваксинаро ҳанӯз пурра насанҷиданд. дуруст ҳанӯз маълум нест ки ин ваксина бар зидди коронавирус коромад ҳаст ё на. ба телефони мобилии Саъдулло Қурбонов ки таксиронӣ мекунад аллакай паёмак омад ки барои гирифтани ваксинаи бепул ба дафтари ширкат ҳозир шавад. ӯ мегӯяд ба ҳама гуна ваксина шубҳа дорад. Саъдулло бовар дорад ки ҷисмаш тавони мубориза бо ҳар бемориро дорад. худоро шукр ки ягон бор дар зиндагӣ ман бемор нашудам. барои ҳамин ман ба он ҷо намеравам. барои ман муҳим истифодаи ғизои солим ва боло бурдани масъулият аст. агар каме нотоб шавам, доширак бо гӯшти говро тез карда мехӯрам ва бо ҳамин тамом. дигар ягон перафлю дигар дар кор намешавад. дар Москав ҳоло 100 нуқтаи фаъол аст ки ба одамон ваксинаи русии Спутник V-ро мегузаронад. чунин нуқтаҳо на танҳо дар дармонгоҳҳо, балки ҳатто дар марказҳои савдо ҳам фаъолият мекунанд. аммо дар ин марказҳо то имрӯз фақат русиягиҳое ки бимаи тиббӣ доштанд ваксинаи бепул мекарданд. вале шаҳрдори Москав пас аз дархости ширкати Яндекс розӣ шудааст ки барои муҳоҷирон ҳам ваксинаи ройгон пешниҳод кунад. дар ин бора муовини раиси шаҳри Москав Максим Лискутов хабар додааст.
ولنتینا چوپیک حامی حقوق تشکیلی واکسینه زنی رایگان را برای مهاجران اقدام خوب ارزیابی می‌کند. به گفته او این به منفعت آنها خواهد بود که خواهش دارند ضد کرونا ویروس ام کنند اما امکانی مالی ندارند. فکر میکنم به نزدیکی از نمایندگان همه کسب و کاری که با مردمی زیاد کار میبرند سند تصدیق کننده ام گذرانی طلب می شود. در همین حال ولنتینا چوپیک تاکید میکند که حالا امکانی ضد کرونا ویروس در روسیه اختیاری است و هیچ سند برای واکسینه زنی از جمله امکانی حتمی مهاجران وجود ندارد. پاندемияи کووید-19 در یک سال اخیر در برابر آن که به اقتصاد کشورها ضربه سخت زد همچنین به اندازه زیاد رفتار انسان را دیگر کرد. طور معلوم یکی از طلبات اساسی در زمان پاندемияи کووید-19 این گوشه‌نشینی و رعایت طلبات بهداشتی است. با توجه به این طلبات در جامعه اصلی تاجیکی که کمک اول دوم از طرف همسایه میآید این دفعه به کار نآمد. محمود جان رحمتزاده گزارش می‌دهد. ҳамдеҳагон рафту омадро ба хонаи ҷума ва зумрат дар замони авҷи пандемияи ковид-19 қатъ карданд. ин хонавода мегӯяд робитаҳои иҷтимоии мардуми деҳот ки назар ба шаҳрҳо устувортар буд ба омадани беморӣ осеб дид. то омадани коронавирус ҷума латипов дар пойтахти тоҷикистон кор мекард. баъди эълони карантин ва таътил шудани корхонаҳо ба хона баргашт. баъди бозгашт таб кард. чанде баъд ҳарорати бадани ҳамсараш зумрат фахриева баланд шуд. ҳамсояҳо аз аҳволашон бохабар шуданд ва рафтуҳоро ба хонаи онҳо баҳс карданд. корхонаро маҳкам кардан дигар кор набуд. хестим ома ҳамон рӯзи якум омагим як камкам тавм мекард. хона домам як рӯзи як хобкам хай духтури участкада муроҷиат кардем. духтури участка рӯзи якум омадам хеле дида гуфт ки ман дигар омадан наметавонам. то 15-20 рӯза фармони район аст ки мисол хеле чи хона дар тавобат кунем хитона дигар чӣ накунем. гуфтам майли хайр фармони район боша ман тоқат мекунам то ад имкон меистам. хонаи ҷума ва зумрат дар деҳаи сафедоби ҷамоати шурободи ноҳияи шамсиддини шоҳин ҷойгир аст. сафедоб аз маркази ноҳия 10 километр дур аст. ҷума ва ҳамсараш дар ин хона то ҳадди имкон худро табобат карданд. ҷума сиҳат шуд вале аҳволи ҳамсараш бадтар гашт. касе ба хона намеомад. чанд ронандаи деҳот ва мошини ёрии таъҷилии бемористони ноҳия аз бурдани зумрат ба шифохона даст кашиданд. зумрат фахриева ноумед шуд ва гумон мекард ки зинда намемонад. аз ноҳия мошин ёфтанду зумратро ба бемористон бурданд. ҳеҷки ба наинҷо намеомада. ҳамсоя мегуфтанд ки дартонро пӯшед дар хона бишинед ки ҳар ҷо нарен касала набаред. айдан треза меомаданд каламам мезадану таи ба друм намеомаданд ки мақсад касали шумо ба мо нагзарад. кӯдакон ҳам аз кӯдакони ҷума ва зумрат мегурехтанд. ҳамсараш дар бемористони ноҳия дар як ҳуҷраи танҳо табобат гирифту баргашт. ҳоло робита бо мардуми деҳа оддӣ шудааст вале ба гуфтаи ҷума то ҳанӯз баъзе ҳамсояҳо бо тарс ба хонааш меоянд. беморӣ ба қавли ӯ рафт вале ба робитаҳои ҳамсоягӣ сироят кард. робитаҳое ки шифои комил наёфтаанд. و در روسیه هم رفیع نوی دادگاهی الکسی ناوالنی شروع شد. این نوبت رهبر مخالفان را از روی مدت تأخیر در یک نوشته جوتش در توییتر محاکمه میکنند. ناوالنی را به تحقیر یک سابقه داری جنگ دوم جهان عیبدار میسازند که در نوار ویدیوی تبلیغاتی طرفداری خود را از تغییرات کانستیتوسیای روسیه بیان کرده بود. ناوالنی در زیر ویدیو شرمنده های کشور و خائنان نوشته بود. الکسی ناوالنی چند روزی پیش با اتهام نقض حبس شرطی به 2 سال و 8 ماه زندان محکوم شد. با همین میرسیم به پایان برنامه امروز. تشکر برای همراه بودن. تا صحبت بعدی بینندگان عزیز میتوانید زیر نشانی www.azadi.org از وبسایت رادیو آزادی استفاده کنید و البته نوارهای جالب در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب گذاشته می شود. برایتان در 2 روز آینده عزیزان استراحتی با فراغت میخواهم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری هر یک شما باشد.